якчанд муддат патент бекор карда шавад. 14500 сомон ҷарима таъин мекунанд. бо тариқи давернис мерай ва кор карда наметонед. мо аз ширкати шифофармо ба шумо якчанд доруҳои табобатиро тавсия медиҳем. Epimedium Neopasta барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунен ва лайк мондана фаромӯш накунен. ба ҳаматон як чиза хотиррасон мекунам ва аз ҳаматон як эҳтиромона хоҳиши дигар дорам ки як дастгирии дигар кунен. чхеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай. рӯзҳои наздик финали конкурсай. ҳамагӣ 145 донаи дига билет мондагиай. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегира. касое ки мехоҳанд билет бихаранд дар ин ҳами картаи Сбербанк метавонанд ки сумтона бупартоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ногуфта намона. ба аксия касе ки агар билет бихара 500 рубл қати 3 дона билетон метиҳем ва ба 1000 рубл боша 7 дона билетон метиҳем. чектона дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp қати номтон роӣ кунен, ҷошда билети шуморо роӣ мекунем. 51 дона приз дора конкурси мо, 50 дона конвертҳои пулии арзанда ва 1 дона телефони 3000 сомона. вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия қайд намуд. думаи давлатии Федератсияи Россия пешниҳод намуд ки барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар бархе аз шаҳрҳои Федератсияи Россия якчанд муддат патент бекор карда шавад. ин тасмим аз ҷониби думаи давлатии Федератсияи Россия нашрия шудааст. яъне ки бародарони азиз, думаи давлатии Федератсияи Россия тасмим гирифт ки дар якчандин шаҳрҳои Федератсияи Россия барои муҳоҷирони кори якчанд муддатаина патент бекор шавад ва дар иҷа информатсияи пирра омадагӣ нест, танҳо ҳамин қадар пешниҳод кардагиянд тамом. агар ки дар ин мавзӯъ ягон ахбороти нав дастрас кардем, ҳатман пешниҳоди шумо мегардонем. Шаҳбозов нависонда: салом брат, агар арусат мошинита ҳай куна, права надошта боша, арус гаи чанд сум ҷарима мекуна? передача рул мешава, яъне дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон 14500 сомон ҷарима таъин мекунанд. Меҳрубон Табаров нависонда: салом алейкум акаҷон, як савол дорам, илтимос ҷавоб диҳед. металлоискател дар Тоҷикистон мумкин аст ё чӣ хел документ дора? илтимос ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмат. дар ҷумҳурии Тоҷикистон истифода бурдани металлоискател барои шаҳрвандони оддӣ мумкин нест истифода бариш. Алиев Ҷаҳонгир нависонда: салом алейкум ака, дар оила ду писар ҳастем, додарам дар хизматай. мара хизмат мебаранд ё не? аз рӯи қонун чӣ хел аст? дар ҳоле ки ду писар бошанд, то дигари фарзанд аз хизмат наёяд, диемгиша ба хизмат намебаранд. зиёда аз ду писар ки боша, баъд метавонанд ки яку якбора ду каса ба хизмат даъват кунанд. барот нависонда: акаҷон, ман моҳи октябр 18 медорам, мешава бирам Россия, илтимос интизорум. ҳозира ждати 18 сола ки набошӣ, бо тариқи давернис мерай ва кор карда наметонӣ, чунки Федератсияи Россия барои шаҳрвандоне ки ба синни 18 солагӣ расидагӣ нестанд патент наметиҳад. пари нависонда: ассалому алейкум додари азиз, ман як савол доштам. саволтона метавонед ки дар комментария бинависонед. Парвиз Эмомов нависонда: салом бародар, праваи тоҷикӣ агар пластикӣ набошад, дар Россия истифода бурда мешава, худованд нигаҳбонат боша? Не, намешавад. то ҳатто агар пластикирам боша, барои кору фаъолият кардан, таксӣ ё ки дигар корҳо истифода бариш қатъиян мебоша. просто барои мошинои худтона ҳай кардан иҷозат ҳастай, тамом. Ҳалимзода нависонда: салом ака, одама хуш меояд, шуморо гӯш мекунад, зинда бошӣ, худованд нигаҳбонат боша. якум коммент класс. ҳазор раҳмати калон, худованд шуморам нигаҳбон боша, сарбаланд бошед. ғафуров нависонда: салом алейкум, ҳамин билети поезд маълум шуд фурӯшӣ? бале, билет аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Волгогради Федератсияи Россия бо тариқи роҳи оҳан аз 1200 сомон сар мешава то 1500 сомона дар бар мегирад. Султонов нависонда: салом ака, иҷозатномаи танировка арзон шуд, ини Узбекистон борин? Не, арзон шидагӣ нестай. чӣ хеле ки пештар буд, ҳамон хел қарор дорозӣ. яъне ки мошинои аз соли 2005 боло 5500 сомона дар бар мегирад ва мошинҳои аз соли 2005 поён 4100 сомона дар бар мегирад. Брадяга нависонда: айдастаи рекламаҳо намефурам тамошо кунам. тамошо наки бародари маҷбурӣ нестай ва ман ягон каса маҷбур намекунам. ҳастанд нафароида ки рекламаҳои мо лозим мешаванд ё ки дигар суханҳое ки мегем қабул доранд.
асмоа нависонда: салом Сорбон, савол монда ҷавоб надодем. Мо як гурӯҳ занҳо ҷавоби интизорем. Дар бораи мат одиночка мегуфтем. Боқӣ худованд баландиҳо расонад. Амин. Азо раҳмати калон ва дар бораи мат одиночка як барномаи алоҳида мекунем. Ҳамаша пирра дар уҷа гап мезанем. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.